умуман беш аз 20 сол мешавад ки пайваста нашрҳои рӯзномаи хатлонро маводҳояшро аниқтараш мутолиа мекунам. аз мазмуну муҳтавои онҳо баҳраҳои зиёди маънавӣ мегирам ва дар ҳар як саҳифаи рӯзномаи хатлон албатта тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи вилоят ва баъзан мавриди ҷумҳурӣ ва ҷаҳон инъикос мешаванд ки ин аз падидаҳои хуби журналистика ба ҳисоб меравад. бояд бигӯем ки дар воқеъ рӯзномаи хатлон як мактаби хуби илмӣ ва кадрӣ низ дар журналистикаи минтақа ба ҳисоб меравад, зеро бисёре аз шахсиятҳои бонуфузи эҷодиву илмӣ дар ин рӯзнома фаъолияти пурсамар доштанд ва имрӯз низ доранд ва ҳар яке аз онҳо дар таълиму тарбия ва ба камол расонидани журналистони ҷавон саҳми муносиб доранд. як соли охир эҳсос мешавад ки аллакай сатҳу сифати мазмуну мундариҷаи маводҳои рӯзнома ва дар интернет ҷойгир кунонидани матлабҳои он дар шаклҳои мухталиф хеле ба ҳукми анъана даромадааст. яке аз ҷолибиятҳои дигари рӯзнома дар шароити имрӯз истифодаи инфографика ва аксу тасвирҳои ҷаззоб ба ҳисоб меравад ки имрӯз онҳо хеле ба маврид дар он истифода мешаванд ва хонандаи матлабҳои рӯзнома аз ин чиз хеле маълумоти даркориро дар кӯтоҳтарин фурсат аз худ мекунанд. ва падидаи дигаре ки дар вақти охир дар ин рӯзнома ин ба вуҷуд омадааст, нашр намудани видеороликҳо тавассути гузарондани суҳбату лавҳаҳои сабткардаи худи кормандони рӯзнома мебошад ки ин ҳам як падидаи нав дар журналистикаи муосир ба ҳисоб меравад, чунки имрӯз бисёре аз иттилоъгирандагон, истифодабарандагони воситаҳои ахбори омма метавонанд аз интернет маводҳои интишоршудаи рӯзномаро дастрас кунанд, мутолиа кунанд ва ҳатто бо чеҳраҳо, бо тарзи суханронӣ мусоҳибоне ки бо журналистони идораи рӯзномаи вилоятии хатлон доштанд бубинанд ва шунаванд. мо эҳсос мекунем ки имрӯз рубрикаҳои нав дар ин рӯзнома ҳаст. умуман дар ҳар як саҳифаи он таҳаввулоту дигаргуниҳоро эҳсос мекунем. яъне бо боварӣ гуфта метавонем ки имрӯз рӯзномаи хатлон ҳамқадами замон аст. талаботи хонандагонро, талаботи мардуми ҷомеаро бо иттилоот қонеъ карда метавонад ва дар миёни дигар рӯзномаву маҷаллаҳо рақобатпазир аст. барои он рақобатпазир аст ки мардум ба он таваҷҷӯҳ доранд, ба суханҳои журналистони он эътимод доранд, чунки онҳо ҳамеша кӯшиш мекунанд ки мушкилотҳоеро, масъалаҳоеро инъикос кунанд ки доғи ҷомеа ҳастанд ва барои мардуми мо муҳим ҳастанд. ва дар ҳар як шумора аллакай навгунӣ эҳсос мешавад, таҳаввулоту дигаргунӣ ба мушоҳида мерасад ва ин дигаргуниҳо, ин пешравиҳо пеш аз ҳама бурди журналистикаи муосир аст, бурди журналистикаи касбӣ аст, ҳирфаӣ аст ки мо аз ин хеле хурсанд ҳастем, чунки солҳои охир эҳсос мешавад ки дар баробари журналистикаи касбӣ журналистикаи шаҳрвандӣ низ хеле фаъол гардидааст ва кам расонаҳои хабария ҳастанд ки имрӯз дар ин муборизаҳо, дар ин рақобатҳо ғолиб баромада метавонанд. гумони ман он аст ки он рӯзнома ё маҷалла ё идораи воситаҳои ахбори омма танҳо муваффақ шуда метавонад ки ҳамқадами замон бошад, талаботи истеъмолгари худро, хонандаву шунавандаву бинандаи худро қонеъ карда тавонад. агар ин чиз таъмин гардад бо сифати зарурӣ, бо имкониятҳои мусоид, албатта он муваффақ мегардад. барои ҳамин ман фикр мекунам ки аз 5-10-15 соли пеши нашри рӯзнома имрӯзаш хеле фарқ мекунад ва ман боварӣ дорам ки ояндааш низ аз имрӯз боз фарқ мекунад. ман аз ин фурсати муносиб истифода бурда ба тамоми он нафароне ки аз оғози соли таъсис дар рушду нумӯи идораи рӯзномаи хатлон саҳми муносиб доштанд, ин рӯзи фараҳбахшу таърихиро ба онҳо шодбош мегӯям. ба кормандони имрӯзи эҷодӣ ва ба ҳайати таҳририяи онҳо дар фаъолияташон барори кор мехоҳам ва мутмаин ҳастам ки садсолаҳои дигар ин рӯзнома ҳамчун минбари розу ниёз, ҳамчун минбари баёни ақида, ҳамчун василаи иттилоърасонӣ хизматҳои арзишманди
касбиву таърихии худро ба ҷо меоварад. бори дигар 90-солагии таъсисёбии рӯзномаи Хатнон муборак бод ба кулли онҳое ки робита доранд, алоқа доранд бо ин рӯзномаи дӯстдоштанӣ.